Салом алейкум тамошобинони азиз. Имрӯз дар барномаи мо иштирок дорам ҳаҷмнигори шинохта Алиҷони Зайниддин бо таваххулоси Кучкард. Чиқале ки ҳаматон медонен, як ҳафта пеш, тақрибан як ҳафта пеш дар ҳама сонунаҳо ҳамин яка оиди якду барномае ки ҳама мешиносанд, медонанд барномаро тамошо кардагия Challenge Stop. Оиди ҳаму яде гап чап шида буд, ҳозир ями дар барнома мефаҳмем ки чӣ сабаб шид, чӣ хел шид, ҳамаша пурра мефаҳмем шумо. Салом алейкум ака, хуш омадед дар барномаи мо. Ташаккури зиёд ҷомиҷон, ташаккури зиёд ба кулли мардуми Тоҷикистон ки ин лаҳза моро тамошо мекунанд ва ин лаҳза моро дастгирӣ мекунанд ва лайкҳои хушона дареғ намедоранд ва касоне ки дуогӯи мо буданд, мо 7 рӯзе ки дар зиндон будем, дуогӯ буданд, баъзе нафарҳо гуфтанд ки хуб шидаем, маҳкамш карданд, хиёл карданд ки мо стуми унҷоем. Худо ба шукр, инабо дар озодием. Дуо мекунем ки ҳамон бародаре ки дар зиндонанд ба озодӣ буброянд. Оиди ҳамун Challenge Stop гап мезанем ки мақсад бисёр одамо дар Facebook мо дидем, тамошо кардем, ҳамаро фаҳмидем, мақсад ки хулоса фаҳмидем ки бисёр одамо нафаҳмиданд ки ҳамин чӣ гапае, чӣ барномае. Ҳам барномада як маълумот медодем ки мақсад чӣ хел айда халқ мефаҳмед ки барои чӣ хештаги. Барнома Challenge Stop яъне ки ҳамон барнома ҳамин чиза дар бар дорад ки мақсад ки вақте ки дар кадом ҳолати ту набошӣ, вақте ки навбати ма боша ё ки навбати Антошка боша ё ки навбати Сабрина боша, вақте ки стоп додӣ бояд чӣ ҳолати бошӣ, ихе бошӣ, даҳан ҳуй боша, бояд стопда бестӣ. Чӣ хеле ҳастӣ ҳам бояд бестӣ. Аммо ҳолата Антошкара Сабрина стоп мета, як ҳолати дар стопш мета ки мақсад ки ранги хеле хеле истодагия. Баъд кадом олиме, яъне ки кадом хича олим троши дар ҳамҷа, хича яъне ки Мадагаскар троши, дар уҷа наистае ки гӯё ки Антошкаи мо касали рӯҳӣ дора. Гӯё ки гап зада наметавона, яъне ки гыңгай, яъне ки касалияй вообще реагировать карда наметавона ки чӣ кор кардеста. Ҳами хеле дар сомонаҳо менависа ва хэштег мемона ба мақомотҳо ки ҳамиёра дастгирӣ кунем ки нисбати ҳамин ноболиғе ки касалияй, яъне ки чӣ коро кардестиянд. Ӯ хеле видеора то охир тамошо кардаги нестай, боварӣ комил дорум ки ӯ видеора тамошо кардаги нестай, ҳами хел сурат гирифта, скриншот карда мондай, тамом. Дига ягон гап хабар нестай, фақат навистай ки ҳами одамо ҳамиёра издивоца кардестиянд. Антошкаи мо 100% ягон касалӣ гирифтор нестай, иншалло ба хости Аллоҳ. Бачаки хубай, бачаки басаводай. Ин оз дарсакош сар шидагай, дар мактабай, ҳар вақт қатима дар хати алоқай, ака ягон навигарӣ ҳастай, бирем ака ягон навигарӣ ҳастай, кор кунем. Бачаки хубай. Барам касе ки ҳамира хато фаҳмид ки ҳамура бисёриҳо наистанд ки гыңгай, 100% Антошкара тамошо кардагем барномаоша. Ин ҳамун нафари дар тааллуқ дорад ки якум ҳамун одам ҳамин чиза дар Facebook пахш кард ки мақсад ки ҳамун гудагам хеле. Гудак 100% оли ягон хонат мебарамша. Нам касе ки ҳамира наиста хонат мебарамш. Ва қатиш во мехри, қатиш ҳам суҳбат меши, баъд ҳамун мебиниша худат. Чиқадр ки мо фаҳмидем ҳамун одаме ки пахш кард дар Facebook якум дар онҷа пахшидаг ҳамин хабар. Мо фаҳмидем ки ҳамун одам умуман маълумот надорад дар ин барнома. Просто так нависта як галагав навистаги, мақсад пранкер, блогер навистаги. Мо ҳамамон медонем ки бисёр одамо медонанд, мухлисои худтон медонанд ки шумо пранкер нестин, блогер нестин, як ҳаҷмнигор ҳастед. Солҳои пеш одамо ҳама ба фикри тамошо кардагиянд ки шумо дар якчанд группаҳо будем. Гурӯҳи қайтарма буда фикрман. Дар онҷа фаъолият кардем. Айкон сол сар кардем ба дастгирии ки буд? Бо дастгирии Акмал Ҷумаев, яъне ки ман дар вақте ки дар соли 2006-7 сарояндагӣ мекардам, ки ҳофизӣ мекардам, баъд Акмал мара чӣ мебара, қатъи Фахриддини Арабшо, қатъи ҳамон мара шинос мекунад. Вақте ки Фахриддини Арабшо вақте ки ай группа ҷудо мешава, як гурӯҳ бахча мекунад, як гурӯҳе ки ҳама бачакҳои ёша мегирад. Бачакҳои ёша мегирад, тарбият мекунад, мақсад ки дар ҷодаи санъати актёрӣ, ҳаҷвнигор. Ман дар ҳамҷа тарбия ёфтагем. Яке дар гурӯҳи қайтарма бо дастгирии Арабшо, Фахриддини Арабшо. Шумо устоди аввалини худро кадом бошад? Мисол ки меҳисобед, Акмал Ҷумаев ё ки Фахриддин? Устоди аввалини ман дар ҷодаи санъат, яъне ки мара дастгирӣ кард то ҳамин дараҷаро овард, и Акмал Ҷумаев мебошад ва дуюмин устоди ман дар ҷодаи ҳаҷвнигорӣ Фахриддини Арабшо мешавад.
بعد ایو مقصد که برادر عزیزمون برادری که بسیار قدرش میکنم منصور نعمتوف بسیار مرا دستگیری میکرد تا حاضر مرا دستگیری کرده است اومده با بسیاری برادرای عزیز هستند که شعبان جان با تخلصی یعنی که شان امسی سفرعلی صمدزاد قربان نعمتوف و بسیار ظفر جان همین برادرها تا حاضر مرا دستگیری میکنن علیشیر روشنов رحیم پروداکشن یعنی که رحیم جان برای تو همین روزا در تا حاضر در برام هستن دستگیری میکنن اکا بعدی که نور پخشی چند روز پس شما رو خبیدن چی خبیدن فایلتون کرده یا که شما رفتین یا که همون کس آورتون نه وقتی که نور رفت نور 4 روز در افیر بود نور 4 روز در افیر بود بعد در همونجا یک برادرمون یوتیوب میگیره و در چی میپرته در اینستاگرام میپرته در اینستاگرام میپرته انا همون آدمی که از گفتم که گرفته با مردم خطا فهمونده همون اینستاگرام اسکرین شات میکنه و در فیسبوک خودش میپرته و برای خودش یک پیار میکنه برای خودش یک پیار میکنه پیار ایسر بمونه مورا مثلا که 7 روز ما را بگیم که برباد داد یعنی که 7 روز ما را برباد داد در این 7 روز ما ایچیا موندم مقصد که ایچای فروشی موندم در این 7 روز ما را گفت دیگه پا کلینتوم دیگه زنگ میزنن تلفن ما کشتگیه بگیم که ای کلینتو بسیارتر ما همونجا شکست خوردم یعنی که چای دیگه بردن نتونستم یک هفته بعد ای جدای صنعت یعنی شکسته خوردم که مقصد که پیشرویمون را بسته کردم معلومه شد که بغیر از این حجم‌نگاری بود دیگه کارا میکنیم چی بانه؟ کاروان دیگه کسادن کاروان دیگه یعنی کاروان کردن تپید میکنیم چوی همین گیری کاروان کنم همین چای دبیو کردن میگردم اگه جایی چی نیست ما بسیاری دیگه بعد چه چیز مثلا چند روز ما رو محکم کردن؟ طول 7 شبانه روز ما را محکم کردن اما برادرها که ما را فهموندن که مقصد که همه چیز ما بعد همین خشید که مقصد که ما را فهموندن مقامات ها ما را فهموندن که در چل استاپ نابالغ گرفتن قطعا من است یعنی که ما همیشه نمیدونستیم با همین چیزا با خبر شدیم رحمت که ما را فهموندن که همه چیز ممکن است نه که دیگه صحنه‌مون مقصد که دستگیری کردن گفتن اینم قدر صحنه کردی یا اون کسلا کوردور نشید نسبت همین نابالغ همین کار کردن یعنی که وای دیگه خیلی میفهمونن اما اونایی که دیگه خیلی میفهمونن همین مقصد که یا کارشون هم خیلی مثلا کارشون ما را فایرود میکنن با خوبی ما را فایرود میکنن قطعا هم صحبت میشن میگن همین چیز ممکن نیست ما همین چیزا فهمیدیم قبول کردیم حضور رحمت اینا ای سپاس انتوشکا فقط در چیزایی یعنی که در فیلم های تربیوی در صحنه های تربیوی دعوتش میکنیم ما اگر در تو موشه یک برنامه گفته بودیم که مقصد ما برای انتوشکا حالی یگان صحنه نداریم که مقصد که بچه خودش باشه بچه سالی خودش باشه ما همین چیزا میدونستم ما همین چیزا هم خیلی چی کردم بودم اگه که برنامه‌ای که چنین استاپ داشت یعنی که یک نفر بوی میتر دیگه نفر میدروید در برنامه مقصد ما صبرینا را خطی انتوشکا پیشنهادی پادپیشکو کردم ایرا حتما پادپیشکو خودشون انتخاب کردن که هر دوشون در این برنامه چنین استاپ اشتراک کنن ما همین خیلی هم کردیم هر چه دعوت کردیم خیلی عاقبت در بالای سرمون چورما شکست انتوشکا انتوشکا بچه‌ها که خوبه چقدر که ما میدونیم شما رو میدونیم دیگه رو همون کسی که مثلا شما رو گوش میکنه برنامه‌تون رو تماشا میکنه آگاهی که همون بچه انتوشکا با خواهش خودش شما دیگه یکم بار نوبتی او شما را استاپ کرده در سرتون چیکار تربیت مونده چیکار کردن بعد نوبت شما چی شما رو استاپ کردین نه ما نوبت من نبود نوبت صبرینا بود صبرینا رو استاپ میتاو وقتی که ما در اونجا من صبرینا زنگ میزنه یا خواهش میکنه که انتوشکا تلفن که نداشت با همون خاطر گفت که همون انتوشکا خود دعوت که خود میدونی شده که جای ما گرفتم آوردم همین کار رخ داد خیلی که این بازی مقصد او را برقص ما مجبوری آوردگی نیستیم که ما در اونجا ازدواج کرده باشیم این بازی ما نام داره چالش استاپ دوستان عزیز برادرایی که وقتی که ما در همون اول گفتم که انتوشکا تلفن نداره برادر عزیز ما در غریبی برادر جان بوریا یک تلفن برای انتوشکا توفا روی کرده زنده باشه کاجان تشکر زیاد با دستگیری برادرایی که دستگیری کردن انتوشکا را صاحب تلفن شدگی واسه لوبای را زنگش بزنه الله میگه بو زنده باشه یا چی گفتم مگر همون مدت یک هفته که شما محکم بودین مناسبت کارمندانی میلیسیا چه بود نسبت شما نسبت ما یکم غیر قانونی نبود مقصد که ایروی چوچوبای قانون بود مرافعه موندن یگان گپ خبر زیادی موندن نبود همین 7 روزی که مرا دادن 7 شب روز ما
ҳаму чӣ мегӯям ҷазоро гирифтам 100% биромадам ягон гап хабар шидагӣ нест. Ташаккури зиёд ки моро бисёр фаҳмонданд ки ҳамин чизо мумкин нест. Яъне ки ман ҳамин чиза намедонистам, яки ба худма як чиза дар оҷа фаҳмидам ки ҳамин кор мумкин набуда. Ба бояд чизга гуфтанем ки баҳри ҳамун бародарое ки баъди ман видеоҳо кардам. Яъне ки кучкара маҳкам кардан ин бисёртар тааллуқ дорад ба ҳамун блогеро, пранкеро, блогеро. Ҳардаҳа хесана абаҷои хай як дуо бикунан, як гапи хуб бизанан, бигӯянд ки хай ҳамин хе бародар мақсад дастгирӣ кардан, мақсад бародаро дастгирӣ кунен, дуо кунен ки ҳамо ба хубӣ биброянд. Ҳадаҳа кучкара намечико кардан, кучкара блогер, кучкара пранкер, намечи хеле хон реперисо филанги реперисо гап мезанан, тез гап мезанан, ошо фаҳмида намешаванд. Барои ҳам бародаро гуфтанем ки ман то ҳамин рӯза дар ягон ҳунарманд, дар ягон блогер, дар ягон пранкер ман кордор набудам. То ҳозир кордор нестам. Ленин гуфтаги ҳар кас кори хича бикунад. Барои ҳамин бародарои азиз ҳар кас кори хитона бикунен, ҳар кадоми ман ҳамин ҳунарманд вақте ки дастгирӣ мекунам ки ҳатман чизи хича, кори хича пеш мебарад ва як аз дигар кордор неста. Ина чӣ фоида? Мақсад хести мара дар ҳамин қадар гапҳо гап задем, хиёл кардем ки тамом кучкар як умра рафтай тамом. Худо ба шукр, ба хости Аллоҳи меҳрубон моро 7 шабона рӯз додам. Ина мо бо дар озодӣ гаштастем. Гуфти гапҳо дар кор неста. ҳамун бародаро, ман шуморо ҳамчун бародар, ҳамчун ҳунарманд мехонам. Ман блогер нестам, ман пранкер нестам. барномаи маро тамошо кардагем. Барномаи ман мешиносиёне пеш мебарам, аҷоиб пеш мебарам, яъне ки боз талант дар кӯча пеш мебарам. Ё ягонташ пранк нестан якумаш. Ё барнома номошонам бо мегум мешиносиёне, барномаи аҷоиб ва талант дар кӯча. Ё пранк неста, ба агар ақл такор бифаҳмед пранк неста. Баъд мара блогер мегӯям. Ман блогер нестам. Ман як ҳунарманд, як ҳаҷнигорам ба гуфти худам. Лекин ман блогер ягон ҷода блогерӣ кардагӣ, ман ягон ҷода ягон кас аз сиша фош кардагӣ нестам ки мақсад ки намекиша, намечико карда ҳадаҳа дар каналам партофтагӣ нестам. Канали мара ҳама 100% дидагӣ медонем чӣ гап хабара, лекин хесе ай пеши хитон ҳар як гапҳои хеле пеши хитон бировардем ки ин чӣ гапҳо гардем. Боя борга мегӯям ки ҳамата ҳурмат мекунам, ҳамата иззат мекунам, дӯстон медорам ҳамчун ҳунарманд. Илтимос як кас як кор кард, бояд шумо дастгирӣ кунед. Ав коре ки кардем немебинем як хабар бигирен, немебинем як дачка кунен, унҷа пури бародаро ҳастанд. Ав гапу чапи зиёдӣ кардана, як дастгирӣ мекардем, ӯ хуб мешид. Бо дуо мекардантон, дар ҳақтон дуо мекардан, коротон пеш мерафт. Барои ҳамин хеле гуфтам, барои ҳунармандо, барои ҳамон ҳунармандо не. Ҳунармандо бисёрш мара хабар гирифтан, блогер, пранкер. Ҳамин кора блогеру пранкер карданд. Ташаккури зиёд, зинда бошед. бале чиқаре ки бисёр одамо дар дига хабаро хондан, на акаялҷона наистан ки пранкер блогер неста, ҳаҷмнигора ки ҳама мешиносаша. Баъд чиқар буд мақсад ки ҳозир шумо дар вақте ки дар онҷа будем 7 рӯз дӯстонатон шуморо хабар гирифтан, дастгирӣ кардан? Бисёр ҳама дӯстон омадан мара дастгирӣ кардан, хабардор шудан, бо айҳолам хабардор шудан, ай ҳамашон миннатдорам. Ташаккури зиёд ки мара дастгирӣ кардан, дар ҳамон рӯзам намондан ки ман дар ҳамҷо зиқ бишам ё ягон чӣ, омадан хабарам гирифтан. Ягон дӯстон буда ки хабартон нагирифт? Пеш дӯстон буда дар ин ҳол шумо заден, хабартон нагирифт? Хай ака ваша ака ман чӣ намекунам. Ҳамин бо хабар шид ки наёмад ё ки бо хабар набуд, ман ҳамин гуфтанем ки ман ай ҳамашон миннатдорам. Ташаккури зиёд. Инам ба як гапай дан, як гапай бисёриҳо ай пушти дӯст, ай пушти ҷура шидан, бигем ки ай модараш, яъне ки ба модарошон муносибати хуб надоранд, яке модараш мегӯяд ки биё ҷураи ман хеле, ҷураи ман хеле. Ман дар дили як чизро фаҳмидам. Ҷура то ҳамун вақти пастияй. Вақте ки дар пастӣ мезанӣ, бовар ки як ҷура, ман ки шукронаи худо ҷураҳом ё рафиқом омадан пеши ман, ҳамунҷа ман дар дилам як бародароро бисёриша дидамда, ҷураҳом гуфта қатъи модарошон хушрӯ гап намезадиянд, не ки ҳамо дар ҳамунҷа як гапа гуфтанд. Гуфт ки як ҷурам баъд чӣ хеле баъд айҷа мебурӯ, якҷа ҳеҷ кас тум неста. Худованд бо меҳрабонай ҳамара бо гуноҳошон ҳамин хел мерава ки ҳама бо дар озодияй. Барои ҳамин ҳеҷ ка дар уҷа то як умра неста, иншалло ба хости Аллоҳи меҳрубон ҳамашон бо дар озодӣ мебурӯянд, бо ҳамун ҷуроҳо, бо ҳамун рафиқо бояд ки пайдо мешаванд.
бача мара нагуфти як занг мезади ма коритра ҳал мекардам хелӣ мекардам у хали мекардам хелӣ ҳамин гап сар мешуд худот медонӣ он я мошина мехарӣ ку қимат мехарӣ бача пеш манавад ма арзон мекардам медодум та мошина ҳамин хел гапо мешавад баъд аму як бародармон дар аму диран як гапа гуфтак як гап гуфт ки агар гуфт ҳаму ҷурам ҳамин хел омад мара гуфт ки чӣ хизмат кунем чӣ кор кунем наме чӣ кор кунем гашта гуфта ки мо дар ҳаминҷа 17 нафарем гуфта ки 17 та табака биёр масалан ҳамашон дар ҳаминҷа хай мехоҳам ки табака бихӯранд 17 та табака биги биёр гуфта дигар ягон хизмат ҳамаш 100% гуфта ҳамин буромадагиш мега то ҳозга баргаштагӣ нестай агар ҳамин гапа дар модарат бугу ки модарҷон ман мехоҳам ки табака бихӯрам ҳаминҷа 17 нафарем 17 та табака биёр ҳамун модари меҳрубон ҳамун модаре ки айпушт мерава ин қадар гуфти гапо бо як гапа мега фарзанди ма гунаҳгор нестай фаҳмидия бисёри модарҳо ҳамин хеланд ки мақсад меҳри фарзанд дигар яъне ки меҳри модар баъзеҳо вақте ки зан мегиранд модарашонро фаромӯш мекунанд барои ҳамин агар ки ҳамун гапа дар модарат бугӯ ки 17 та табака биёр ҳамун модар мерава 17 та табакара қарз мекунанд пул надошта боша қарз мекуна агар пенса бигира пенсаша мегира ҳамун 17 та табакара мегира ба пеш намеояд неки ҳамун ҷурат намегира биёр барои ҳамин бародарои азиз дӯстони азиз модарои меҳрубона эҳтиром кунед модароро дӯст бидоред модароро ҳеҷ гоҳ ақоратчапак накунед бача ман мебинам дар комментариҳо модар та фалон кунем падар та фалон кунем айбай ба худо ки айбай модароро ҳар гап нагин меган ку ёд орам модари ғамхору хуш гуфторо ҳар ки бошад соҳиби ақлу тамиз модарашро доимо дорад азиз дӯстони азиз фарду пушаймон нашавем ҳозир дар тори сармон модаромон ҳастай эҳтиромш кунем дӯстшон дорем чиқадр ки сухон дар бораи модар рафт мо як суруди модар хундагем яке аз актрисаҳои бисёр зебо Сабина Шоева мо бисёр мебинем ки дар историяи инстаграмда як суруд хундагем суруди модар ҳамура замзама мекардем ҳамин суруд ҳамин суруди ҳозир шеша хондам сурудшам хеле буд Сабинаҷон бисёр ҳамин суруда мемонад дар мошинишам рава ягонҷо ҳамин суруда мемонад ҳамин суруд ҳамин хеле да ёдора модари ғамхору хуш гуфтора ҳар ки бошад соҳиби ақлу тамиз модарашро доимо дорад азиз ҳар ки бошад соҳиби ақлу тамиз модарашро доимо дорад азиз модарам вақте ки будам ман ҷавон ногаҳон бемор шуду рафт аз ҷаҳон модари дигар маро фарзанд бихонде сӯзиши қалби маро пайванд бихон зинда бошед модарои меҳрубон ҳамеша сарбаланду хонаобод дар болои сари фарзандотон ободу саломат бошед модарои меҳрубон ташаккури зиёд ака алиҷон бисёр суруда хуб хондем чиқадр ки медонем як ҳафтаи дароз шумо маҳкам будем ай коротон монда корои шахсӣ чойфурӯшӣ дар каналотон навгарӣ набуд насиб боша ба наздикӣ ҳама наворотон мешаванд ба наздикӣ насиб боша саҳнаҳои нав ба нав пешкаши подписчикҳо мегардонам дар канали кучкар тиҷи инстаграмро доред на инстаграм кучкар тиҷи бале ба ҳамин бародарон барномаи мо ба анҷом мерасад то барномаҳои оянда ассалому алайкум дӯстони азиз хариду фурӯши хонаҳо касе ки хона дора мехоҳад ки буфурӯша касе ки хона хариданяй дар ҳамин сайт омада подписатсия кунед ҳатман шумо хонаҳои арзон дастрас карда метавонед нарх про дӯстони азиз барои шумо